факултети стоматологияи донишгоҳи миллии Тоҷикистон қадами устувор ба сӯи касби ояндасоз. Ин факултет яке аз марказҳои муҳими омодасозии мутахассисони соҳаи стоматология ба ҳисоб меравад. ҳадафи асосии ин боргоҳи илму маърифат тайёр намудани табибони баландихтисос ва ҷавобгӯ ба талаботи бозори меҳнат мебошад. дар факултети мазкур устодони соҳибтаҷриба ва баландихтисос фаъолият намуда донишу маҳорати худро ба шогирдон мерасонанд. дар ин ҷо донишҷӯёни дохилӣ ва хориҷӣ таҳсил намуда аз таҷрибаи омӯзгорон ва мутахассисони варзида баҳра мебаранд. раванди таълим дар факултет бо шароити муосир таъмин буда донишҷӯён машғулиятҳои амалӣ ва таҷрибаомӯзиро дар беҳтарин муассисаҳои табибии шаҳри Душанбе мегузаронанд. дар ихтиёри донишҷӯён синфхонаҳои муҷаҳҳаз бо техникаи муосир, синфхонаҳои клиникӣ, омӯзишгоҳҳои таълимӣ ва утоқҳои стоматологӣ бо таҷҳизотҳои замонавӣ қарор дорад. факултет дорои 4 кафедраи асосӣ мебошад: стоматологияи ортопедӣ, ҷарроҳи ҷоғу рӯй, стоматологияи муолиҷавӣ ва стоматологияи кӯдакона ва ортодонтия. хатмкунандагони факултет метавонанд дар тамоми муассисаҳои тандурустии кишвар ва берун аз он фаъолияти касбӣ намоянд. факултети стоматология интихоби дуруст барои ояндаи дурахшони шумост. با ما همراه شوید و طبیبی آینده گردید.